Ман Абдурахмонова Зарина Абдурахмоновна. Ман маълима Воҳидоваро зиёда аз 20 сол боз медунам. Ин кас ман ба ҳам хоҳар, ҳам модар, ҳам дугонаи наздик буданд. Наздик ки будем, мо ягон чи рустӣ надоштем. Хони мана масалан проблемаҳош ёки хони ва ё проблемаҳошона чи масалан дурни якдигари моя ҳамаша нағз медонистем мо. Баъд аз ҳамин ҳозир гузаштам бас акун аз тарафи мана интернет шундосам ки нисбат ба маълима гапои дурӯғ гуфтам. ин нотоғрӣ мебошад. Ман аз сабаби ки наздиктарин одамашон будам, ман гуфта метавонам ки маълима шахсе ки диёри Тоҷикистону нағз медидам. Ман худам 100% гуфта метавонам ки маълима аъзои ягон хел ҳизб набудам. аъзоям шудани ниятам надоштам. бахусус ба ҳизби наҳзати ислом аъзогӣ надоштам. нисбати Илҳом Ёкубов ман ҳамина гуфтани мана хондам, ҳамина гуфтани ки ин одам нияти пулкоркунӣ дорад аз номи маълима. гапи мана тоҷикчаш ҳамин ки мурдаи мону тутхӯрӣ гуфтани гап ҳаст, ҳамун ба ин одам пулкор кардани. Илҳом Ёкубов яке аз хоинҳои миллат буда, аз ҳисоби ташкил кардани ҳамин ҷоиза пулкор кардани. пулкор карда кисаша барамкунондагӣ. Илҳом Ёкубов арӯи интернет хондаам, гуфтааст ки нависааст ки ин маълима Воҳидова ҳамин ҳизби наҳзати ислома дастгирӣ карда маслиҳатгари онҳо мебошад. ин гап бар дурӯғ мебошад. маълима сад шукр мекарданд ки мо Тоҷикистони ором ва осоиштава зиндагӣ мекунем. маълима орзуи ҳавасшон буд. ҳамун ба манамин Муҳиддин Кабирӣ, Илҳом Ёқуб, инҳо хиёнатгар буд нисбат ба Тоҷикистон. манамин гапои ҳархела наиста масалан ҳамин шӯр меандохт. ҳамун ба маълима инҳои дастгирӣ накарда, инҳои хиёнат кор ҳисоб мекарданд. баъд аз маълима гузаштан бас ҳамин Илҳом Ёқуб ва Муҳиддин Кабирӣ якчанд баромад карда маълимаи гузаштагишона ба фоидаи худ карда мани ҷоизаи ӯ кара баромадианд. мана ҳозир дар бори гуфтам ки што инои ҳамту ба аҷали худашон мурдагӣ нею, инои духтуро ягон кор карданд. ҳақиқатан кор ҳамин ки маълима касал буданд, почкашон касал буд, мана ҷигарашон касал буд, боли мурда намако бо манин касали дигар манин воспаление шуданд. ин ҳамин додагӣ духтуро заключениҳои духтуро додагӣ ин ҳақиқат кор аст. ҳақиқат кадом далелҳоя пеш карда Илҳоми Ёқуби палид ҳамин гапа баровардааст ки маълимаро куштиянд. то охири рӯзи то ҳамин Гафуров больницаанда будем. ҳамунҷанда ман писарашон Парвизҷон, Оимнисо хоҳараш пешшонанда шитагӣ буд. ягон каси бегона дар омдагиш не, на Илҳом Ёқубови таққиналати падарналаташу, на Муҳиддин Кабириш. ҳизби наҳзати ислом дар Тоҷикистон ҳизби террористӣ соб карда шудааст. Илҳом Ёқубов ту террорист, Муҳиддин Кабирӣ ту ҳам террорист ки ҳаӣ. Воҳидова Файзиниссо Маннонова шуморо дастгирӣ накард, потому что ваё медонистанд ки шумо террорист ки ҳастон, ҳамонро зинда будакишан дастгирӣ накард. шуморо хоин ҳисоб мекард, чунки шумо нисбат ба Тоҷикистони мо хиёнат карда гурехта бурафтагӣ. Илҳом Ёқубов, Муҳиддин Кабирӣ, шумо худотон гуреза, беватан, террорист мебошидон. шумо ҷои зист надоредон. шуморо ки иҷозат дод ки аз номи маълима ҷоиза ташкил кардедон. мо ёру дӯст хештабор зарурият бенем, агар зарурияташ шавад, агар
ما همین جایزه رو تشکیل میکنیم.